ҳамон лаҳзае ки тӯбашро мебарам. ман модарамро хоб мебинам вақте ки касал мешавам ё ки зиқ мешавам. модарамро ҳар вақт дар хобам мебинам. дар Хитой будам, дар Турсия, дар Тошканд, дар Санкт-Петербург. баъд аз марги модарам бисёриҳоро фаҳмидам, ки дӯст аст, ки душман аст, ки хеш аст. хумораш агар гирад, хумораш агар гирад, оғӯш карда хоб мерад. мижгона мегӯянд ки аз шахси мусибатзада ин саволро агар пурсӣ ҷавоб мегӯяд. ин дороҳое ки дар навор мебинед барои бемориҳои мардонаву занона хело ҳам муфид аст. хунукӣ доред ва аз бемории простата азият мекашед, ба шумо тавсия медиҳем ки аз чунин дороҳои шифобахш ҳатман истифода баред. ҳамчунин барои бақувват кардани мардонагӣ муҳлати ҳамхобагиро зиёд кардан хело ҳам барои кас муфид аст. нафароне ки аз бефарзандӣ яъне безурриётӣ азият мекашанд ва ё дар ҷойи хоб пешобашонро дошта наметавонанд, ин намуди доруҳоро истифода намуда аз ин беморӣ раҳо ёбанд. кучала ин намуди дору барои ревматизм, туберкулоз, бронхит ва буғумдард хело ҳам давобахш аст. арабский орекс бошад барои безурриётиро бартараф намудан фоидабахш аст. агар мехоҳед бардаму бақуввату нерӯманд бошед, пас аз доруҳои ширкати софсавдо истифода намоед. салом, дуруд ва боз ҳам шоми якояки шумо бахайр мегӯем. тамошобини азиз ва подписчикони ҳамеша фаъоли канали Меҳробро, шояд ҳайрон шавед ки дар барномаи пешин ва боз ба барномаи дигар садои ман барқарор нашуд. ҳамагон мегӯянд ки шояд ба шумо майнаи хар хӯрондан, дигаре мегӯяд ки шишапора хӯронда бошанд. на, ин дарди худованд аст ва иншаалло тавобаташро меёбам, чун ман дар ҳолате ҳастам ки айн ҳол тавобат гирифта истодам ва ба ин нигоҳ накарда омадам то барномаи Исторарезро боз ҳам пешкаши шумо гардонам. меҳмони нашри барномаи Исторарез ин навбат Миҷгона Ҳакимова, оне ки бо садои ширинаш дар саҳна ҷилва мекунад, бо рақсҳои ҷолибаш метавонад ки ҳамаро мафтун гардонад. меҳмони барномаи Исторарез гаштанд. тамошобини азиз, меҳмонро пеш аз ҳама ба барномаи Исторарез якҷоя хушомадед мегӯем. хушомадед Миҷгони азиз. хушбахт бошед. миҷгона шурӯъ мекунем пеш аз ҳама саволномаҳои хешро ки тариқи смс паёмакҳои як мухлисони шумо ки шунавандаи шумо, тамошобини шумо бениҳоят интизор буданд кай меҳмони дубораи барномаи мо мешавед ва имрӯз хушбахтона шумо меҳмони барномаи мо гаштед. табатонро мебинам ки ҳоло ҳам ғамзада ҳастед, аз ин варта ҳоло ҳам берун нашудед. не шуморо чӣ ором карда метавонад? бо чӣ худро ором мекунед? бо ҳеҷ чиз. модарро ҳеҷ кас ҷояшро намегирад, ҷои модарро ҳеҷ ки наметунам ба ҳеҷ чиз ором карда наметунам. модар намерасад дар зиндагӣ. ҳамин чиз шуморо дили шикаставу ноумед гардонед. бале. саволи мо оғоз мешавад аз сароғоз суҳбатро шурӯъ мекунем аз суруди оча. матн моли кӣ буд? оҳанг моли кӣ буд? ва чӣ хел шуд ин идея дар сари шумо омад? матн аз шоираи Раҳимҷон аст, мусиқӣ аз Даврон. росташро гӯед, вақте ҳангоми бо суруд бо анамун шеър, матни шеър шумо ошно гаштед ва ё ин ки дар студияи сабти овоз онро сабт кардед, чӣ фаро гирифт шуморо? ман фақат вақти сабт мекардам сурудро, аз назарам ҳамон ҳолати охирон набаромад. ҳар лаҳза модар пеши чашмонатон намудор мешуд. албатта ҳамон лаҳзае ки тӯбашро мебарам. он лаҳзае буд ки шояд ҳеҷ гоҳ аз ёди шумо намеравад. бовар мекардед ки модар аллакай аз даст рафта бошад? не, то ҳол боварам нест. модарро ёд кардед? хеле бисёр, чӣ қадар ёд кардам. ҳатто сари манзил мерам, нигоҳ мекунам, мегӯям ки ақал мурча шавам, ягон чиз шавам ки ман як бор даром модарамро бинам, буса кунам, оғӯш кунам.
тақдири худованд ҳамин аст. як рӯз мебинед ки мо ҳам рафтем, ин дунё ба касе боқӣ намудааст. ором шавед миҷгонаи азиз. бед саволи дигарро мегузарем ва намехоҳем ки аламҳои шуморо боз ҳам бедор карда ба захмҳои шумо намак бипошем. агар модар дубора дар қайди ҳаёт мебуданд, шумо чӣ гуна суханҳоро баҳрашон мегуфтед, чӣ хизматҳоро баҳрашон мекардед ки имрӯз накардед? ман модарамро эҳтиёт мекардам. якумаш амихел мекардам ки амин коронавирус модари манро дарёб накунад. яъне он замоне ки ба беморӣ гирифтор шуда буданд, шумо дер кардед? шояд дер кардам, шояд ҳамун ҳолат намемондам ки пеши модарашон раванд нигоҳубин кунам. Шояд касал намешудам, намедонам. ҳам марги бибӣ, ҳам марги тағо ва ҳам марги модар фикр мекунам ки як ҳолати беҳад душвор буд дар зиндагии шумо. бале, на танҳо барои ман, ба тамоми оилаамон. ёд мекунем, медароем хонаи бибиам. ҳатто либосои модарам бӯяш то ҳол ҳаст. ва хумораш агар гирад, хумораш агар гирад, оғӯш карда хоб мерам. миҷгона мегӯянд ки аз шахси мусибатзада ин саволро агар пурсӣ ҷавоб мегӯяд. мехостам саволи дигарам чунин аст. ғам чист? ғам ҳамон аст ки чизи намедонам, инро гуфта наметавонам. яъне ки ғам ба мисле ки шабу рӯз хоб рафтан намегузорад. ба ёди як модар ёки ба ёди модар хоб мерам, ҳамон фикр кардӣ ки дар хобам модарамро бинам, оғӯш кунам, гап занам. ба ман дар зиндагӣ пастию баландӣ аст. бемодарӣ ман эркаки будам, ман бисёр чизҳои зиндагиро намедонистам. фақат модарам дастгирӣ мекардам, тағоам ҳамаи корҳои манро мекарданд. ҳозир ман бисёр мушкилӣ дорам аз сабабе ки модар чӣ хеле ки ба ман маслиҳат медод. даруни дилат ба чӣ гапе ҳаст, фақат ба модарат метавонӣ гуфта. барои ҳамин дар шаби хобам мехоҳам ки модарамро бинам, гап занам, маслиҳат пурсам дар зиндагӣ, ки ҳозир чӣ гуна ман зиндагӣ мекунам ки модарам ба ман ёрӣ расонад. мегӯянд ки агар шахси азизтаринат аз байн равад ё ин ки аз даст диҳӣ, хоҳ нохоҳ рӯзе дар хобат медарояд. шумо боре модарро хоб дидед? ҳар вақт. кадом ҳолат буд? ҳар вақт ман модарамро хоб мебинам. вақте ки касал мешавам ё ки зиқ мешавам, модарамро ҳар вақт дар хобам мебинам. ба ман маслиҳат медиҳанд, гап мезананд. ҳамон саҳар мехезам, бемор мешавам. аз ҷоям хеста наметунам, ҳеҷ касро намебинам, фақат дар фикри модар. худованд ҷои модаратонро биҳиш гардонад. раҳмат. саволи дигар чунин аст. тамоми занону духтарон, донишҷӯён ва ҳатто мардони хоҳишмандро ки дар ширкати фабрикӣ кор кардан мехоҳанд, ба кор даъват мекунем. умуман нафароне ки ба пул ниёз доранд, ба кор воридшавӣ тариқи WhatsApp ройгон аст. шумо аз намояндаи ширкат бор заказ мекунед. бори ширкат дар 2 ё 3 рӯз ба дасти шумо мерасад. онро аз ҷои нишасти худ ба хешу ақрабо ё рӯдӯстон пешниҳод мекунед. онҳо бо нархи гузоштаи шумо харидорӣ мекунанд. дар як муддати кӯтоҳ кисоятон аз баракати пул пур мешавад. шуморо дар WhatsApp интизор аст. нависед то ин ки аз кори сердаромад дер намонед. тани танҳо зиндагӣ мекунед? не бо шавҳарам. шумо аллакай шавҳар кардед? бале. ва чун медонистем шумо як сол пеш дар барномаи пешин гуфта будед ки ман аллакай фотиҳа шудам ба наздикӣ ва ин фотиҳа шуморо ба ҳам расонид. зиндагӣ бо шавҳар чӣ гуна аст? хуб аст. кор мекунанд? дастгирӣ мекунанд? бале, кор мекунанд, дастгирӣ мекунанд. аз ҳама муҳим шуморо ором мекунанд? аз ҳама муҳим маро ором мекунанд, ҳаракат мекунанд ки ранги модар маро нигоҳубин кунанд, ранги падар, ранги бародар. аммо ҷои модарро бисёрам ҳеҷ кас намегирад. агар ки оби дидаи шуморо бинад чӣ мегӯяд? ҷанг мекунанд, ғамгин мешаванд ки гиря накун, фақат дуо кун, дигар ба модарат ҳеҷ чиз ёрӣ намерасонад.
аз интиқоби бахт розӣ ҳастед бале, ва чанд муддат шуд аллакай бо ҳам расидед 4 моҳ мешавад. туятон? бале. беҳтарин. суруд замзама кунед то ин ки каме ҳам бошад аз ғам фориғ бошем, ғамро яксо гузорем ва рӯзҳои хушу хурсандиро ба ёд биёрем. аз ҳамон суруде ки дар бораи модар ишқ хондам, барои чӣ суруд номаш ишқ аст? Ишқе ки байни модару фарзанд аст, ӯ ишқро ба дигар ҳеҷ чиз иваз карда намешавад. марҳамат мешунем. ишқи ман чу мурғаке дур аз чаман, як панаҳ ғарибу беватан, кишвари ҳамсоя рафту барнагашт. ишқи ман аз ман бирафту барнагашт. ишқи ман андар канорам нестӣ, ишқи ман модар хуморам нестӣ. беҳтарин. беҳуда намегӯянд ки кӯдак вақте чашм ба олами ҳастӣ кушод меҳр мебандад, ишқ мебандад ба модари худ. дар ҳақиқат мижгона рӯи анами сатрҳои нигоштаи шоири раҳимҷон дарди хешро месароянд ва худо хоҳад рӯзҳои наздик клипи ин ё ки суруди инро мешунавем. суруди инро мебарорам насиб бо ҳамроҳи меҳробро. худо хоҳад аз канали меҳробро ёдрас мекунем ки клипи мижгона бо номи оча ишқ бо номи ишқ пешкаш мегардад ва якҷоя мешунавем, тамошо мекунем. саволи дигар чун аст, ҷое кор мекунед ва зиндагӣ бидуни пул чӣ гуна аст? кор мекунам. дар куҷо? бисёриҳо махфӣ медоранд, ҷои корашонро намегӯянд, вале баъдан аз дӯстонашон мефаҳмем ки дар як ҷои беҳтарин кор мекарданд. аз манам ҳаракат мекунам махфӣ бошад. ман кор мекунам, зиндагиам идома медиҳад, шавҳарам ёрдам медиҳад, кор мекунем. лекин дар зиндагӣ пул ҷои аввал нест. умуман шумо дар ҳаёт пулро ба қадр меҳисобед ё ки пул як чирки даст мегӯеду аҳамият намедиҳед? баъд аз ҳамин ҳолатҳое ки дар зиндагии ман шуд, пулро ман дар ҷои аввал намемонам. дар аксҳо бисёр шоҳид гаштем ки шумо ҳамроҳи модар гоҳе дар давлатҳои хориҷа ҳастеду гоҳе дар якҷоя ба чӣ мегӯянд рӯзҳои фарҳангӣ бошад ё ин ки дигар ҷойҳо мерафтед, сафар доштед. бале. ба кадом давлатҳо ҳамроҳи модар будед ва хотироте доред? дар Хитой будам, дар Турсия, дар Тошканд, дар Санкт-Петербург, бо тағоям дар Словения будам, Малайзия, Голландия рафта будем бо ҳамроҳи тағоам ва хотираҳои хуб дорам. албатта он аксҳоро ҳар боре ки шумо назар мекунед паҳлӯ ба паҳлӯи модар ё ки дар якҷо нишаста хӯрок хӯрданҳо ҳеҷ гоҳ шуморо ором намегузорад. бале. бо Парвина Шукруллоева мисли апалу хоҳарет фикр мекунам, то ҳол рафтуомад ҳаст? бале ҳаст. дӯсташ медоред? аз ҳоли ҳамдигар пурсон мешавед? бале аз ҳоли ҳамдигар пурсон мешавем ва ман танҳо модарамро дӯст медорам ва беҳтарин. ишқи худамро танҳо ба модарам медиҳам. нафароне ки модар доранд ва имрӯз модарашон дар қайди ҳаёт аст, шумо ҳамчун як шахсе ки паратон аллакай шикастааст, болатон шикастааст, чӣ тавсия медиҳед ба он нафароне ки имрӯз ба қадри модар намерасанд ва модарро дӯст намедоранд? модарро дӯст доштан дар кор вақте ки модарро гум мекунанд, баъд ба қадраш мерасанд, лекин дер мешавад. барои ҳамон чӣ қадар метавонанд дар бари модар бошанд, дуо гиранд, ёрдам диҳанд. вақте ки мо майда будем, модар моро ёд медод ки раҳ гардем, гап занем, ба мактаб мебурданд, шабрӯз хоб намекарданд. ҳозир навбати мо аст ки модаронро мо нигоҳубин кунему, фақат дар барашон бошем. пас дӯстони азиз тавсия медиҳем ки имрӯз ки модар дар баратон аст ба қадраш бирасед, зеро замоне ки аз даст медиҳед он вақт пушаймон хоҳед шуд. баъд аз марги модарам бисёриҳоро фаҳмидам, ки дӯст аст, ки душман аст, ки хеш аст, ҳамашро фаҳмидам. барои ҳамон ҳозир дар барам кам мемондааст. ноумед нашавед.
миҷгонабону мехоҳам саволҳои ғаму ғамангезро яктараф гузорем, бигзарем ба саволҳое ки метавонад моро як каме фориғ аз ғам гардонад. имрӯзҳо мебинам ки аллакай ба кор баромадем, бале машғули кор будан метавонад ки одамро аз ғам дур созад. бале бале пас аз ин суруди ишқро ки тӯҳфа мекунед, боз чӣ нақшаҳову плонҳо дар фикри шумо аст? боз як суруди дигар сабт мекунам ва ин сурудро ба шавҳарам пешниҳод мекунам. шояд ба мухлисон писанд ояд. дар зиндагӣ рашки миҷгона зиёд аст ё ки аз шавҳараш? аз вай аз вай ба ҳар як чӣ мегӯянд хасу хушоки роҳ рашк мебарад. бале шумо ӯро фаҳмонда метавонед ё ки ҷангу ҷанҷол дар аллакай? не хай дар зиндагӣ бе ҷангу ҷанҷол намешавад. Рашк бисёри вақт мешавад ки ман бисёр рашк мекунам, яхе вақтҳо бисёртар дар зиндагӣ аз вай рашк бисёр аст. чун шумо духтари саҳна ҳастед ва шояд дӯстонатон ба шумо паёмаке фиристанд ё ин ки смсҳои шуморо шавҳаратон хонад, чӣ мегӯяд? он хеле чиз нест аст. Телефони ман ҳама вақт дар дасти шавҳарам аст дар хона. Барои ҳамон ҳеҷ кас ба ман паём намефирсонад, смс нест. шумо гуфтан мехоҳед ки дигар ба шумо паёми дӯстӣ нафиристем? На чун шавҳаратон мехондааст ва шояд ва бисёр рашкин ки ҳастааст бароям. язна аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳеҷ гоҳ ба мо рашк набаред, зеро мо дӯстони миҷгона ҳастем ва дар бари ӯ ҳамоиша ҳастем ва чун он кас меҳмони мо ҳастанд, қадр мекунанд, меҳмони мо мешаванд ва боз ҳам хушбахтӣ ҳамон тамошобини мо мегардад ки миҷгона сухани онҳоро рад накарда меҳмон мешавад. миҷгонабоно чӣ сухане доред ки то ҳол нагуфтаед ва мехоҳед тарқи навор ба тамошобини мо бигӯед? чун барномаҳои қаблие ки мо доштем, шоу барнома, миҷгонаро метарсонидем ё ин ки гулбаз мекардем шеру шербарак мекардем. мо намехоҳем ки дар ин ҳолате ки миҷгона қарор дорад ӯро мақсад боз ҳам мехоҳем шод созем, вале фикр мекунам муҳит ҳаёти ӯро ин даст намедиҳад. аз ҳамин сабаб ба миҷгона бори дигар сабр мехоҳем ки модарро аз даст доданд. ҷои модар биҳишт бошад ва баҳри тамошобини мо дар охир пайғом медоред. мехоҳам ки дар ватани мо тинҷи амонӣ бошад, ҳама пеш аз ҳама ба ҳама саломатӣ аз ҳама чизи муҳим аст дар ҳамин зиндагӣ ва хушбахтӣ. Мехоҳам ки ҳама хушбахт бошад, ҳеҷ кас дигар дарду ғама набинад ва ман ҳам инчунин. аз номи кулли тамошобинамон ба миҷгонабоно ки дунё ба умед аст, зиндагӣ ба умед аст, сабр мехоҳем ва ҳеҷ гоҳ рӯҳ афтода набошед, ноумед набошед. зеро мегӯянд ки ин барф дар боми ҳар яки мову шумо рӯзе меҳмон мешавад. аз марг ҷои гурез нест. пас дар ин рӯзҳо бояд мо тайёр бошем, миҷгонабоно ҳеҷ гоҳ рӯҳ афтода набошед. Ташаккури зиёд. тансиҳату хотирҷамъ бошед. ин буд барномаи Исторарез бо Миҷгона Ҳакимова. бача чӣ гап? қолинҳо арзон шуданд. мағозаи Sunlight қолинҳои арзонро пешкаши харидорон намудааст. қолинҳои мағозаи мазкур аз Эрону Туркия оварда шуданд. бо сифати аъло ва нархи дастрас метавонед харидорӣ намоед. қолинҳои эронӣ аз рӯи аксия арзон шуданд. акнун 1 метри мураббаи он 470 сомонӣ арзиш дорад. 1 метри мураббаи қолинҳои бо сифати туркӣ бошад, бо нархи 95 сомонӣ фурӯхта мешавад. шитобед аз аксияи мағозаи Sunlight дер намонед. рақами тамос дар рӯи экран.